ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Ойшаи Саттор. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бинои нави ҳизби халқии демократии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Ин бино дорои ҳуҷраҳои муҷаҳҳаз, осорхона, толорҳои маҷлис, китобхонаи электронӣ ва анъанавӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. гузориш дар ин хусус. 10 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бинои нави ҳизби халқии демократии Тоҷикистонро ифтитоҳ намуданд. иншоот дар заминаи ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд шуда тарҳи он ба ҳусни пойтахт зебоии дигар бахшед. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бинои нави ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дорои ҳуҷраҳои муҷаҳҳаз, осорхона, толорҳои маҷлис, китобхонаи электронӣ ва анъанавӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон буда шароити дар он фароҳам шуда ба фаъолияти кормандон заминаҳои мусоид хоҳад гузошт. гӯшаҳои алоҳида ки дар осорхонаи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон таъсис дода шудааст ба ташаккули маълумоти ҳар бинанда аз масири таърихии тоҷикон мусоидат менамояд. таърихи ниёгон, Тоҷикистони шӯравӣ, иҷлосияи тақдирсози 16-уми Шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон, таъсисёбии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, нерӯгоҳи обии Роғун, ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат ва дигар маълумоту навгониҳои Тоҷикистони соҳибистиқлол аз ҷумлаи бахшҳо дар осорхона аст. маълумот аз давраҳои гуногуни давлатдории тоҷикон, фаъолияти ҳизб ва дастоварду музаффариятҳои Тоҷикистон бо роҳи ҷамъоварии аксу аёният ва маводи чопӣ нигаҳдорӣ мешаванд. ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар шароити ҷаҳонишавӣ ва бархурди тамаддунҳо рӯ овардан ба таърих ва арзишҳои миллӣ ба хотири нигаҳдошти анъанаву суннатҳои неки ниёгон ва ҳифзи истиқлоли сиёсиву фарҳангӣ аҳамияти басо муҳим касб кардааст. пас дар шароити рушди технологияҳои иттилоъотӣ ва бо назардошти хусусиятҳои масири сатҳи фаҳмиши ҷомеа, ҳифз ва тарғиби таърихи ташаккулёбӣ ва рушди ҳизби халқии демократии Тоҷикистон тавассути воситаҳои инноватсионӣ, ташкили фаъолияти осорхонаи таърихии инноватсионӣ ба мақсад мувофиқ хоҳад буд, таъкид доштанд пешвои миллат. ташаккули зеҳну тафаккури кормандон дар раванди фаъолият ва дастрасии онҳо ба муҳимтарин маълумоту навгониҳо аз ҷумлаи масъалаҳоест ки бо таъсиси китобхонаи электронии пайваст бо шабакаи интернет ба инобат гирифта шудааст. дар ин баробар имкон аст ки хоҳишмандон аз номгӯи зиёди адабиёт дар толори хониши китобхонаи анъанавӣ истифода намоянд. барои ташкилу баргузории ҷамъомад ва чорабиниҳои гуногуни сиёсӣ маҷлисгоҳи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бо тарҳи муосир бунёд шуда дорои 1240 ҷойи нишаст мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тақозои истифодаи мусоид аз шароити фароҳамшуда масъулинро барои татбиқи ҳадафҳои аслии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аз ҷумла таҳкими асосҳои давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ, иҷтимоӣ ва ягона, инчунин иқтисодиёти устувор ки ба беҳбуди ҷомеа нигаронида шудааст, дастуру тавсияҳо доданд. 10 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Абдулаҳад Қаҳҳорови пойтахт корхонаи дузандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди гардиро ба истифода доданд. иншооти навбунёд аз 3 ошёна иборат буда дар он истеҳсоли сару либоси мардонаву занона ва кӯдакона ба роҳ монда шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. 10 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Абдулаҳад Қаҳҳорови пойтахт корхонаи дузандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди гардиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти навбунёд аз 3 ошона иборат буда бо маблағи 45 миллион сомонӣ сохта шудааст. дар он истеҳсоли сару либоси мардонаву занона ва кӯдакона ба роҳ монда шудааст. либосҳои зебову шинами коргоҳ аз лиҳози сифат рақобатпазир буда мувофиқ ба завқу хоҳиши харидорон духта мешавад. корхонаи навбунёд дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар роҳандозӣ гардида барои истеҳсоли маҳсулоти мувофиқ ба стандартҳои байналмилалӣ мутахассисони соҳибтаҷриба ба кор ҷалб гардиданд.
برای ما جمع بانوان و زنان باعث افتخار است که امروز کارخانه دوزندگی که ما در آن کار میکنیم و اشتراکی به واسطه پیشوای ملت و رئیس محترم شهر دوشنبه مورد استفاده قرار گرفته در این زمینه با صاحب کاری که کارخانه مذکور را تشکیل کرد و ما زنان خانشین را به جای کار معاش خوب تامین نمودند. منتدار خود و همه زنان و بانوان این کارخانه دوزندگی را بیان میکنند. برتر تکنولوژی ما در این است که اشیای خام که میبرد اگر کامیابی دیده شود ما نیز آن را میتوانیم از نو کار کرده باز و استحصال وارد کنیم. یعنی که اشیای خام در دستگاه مذکور عموما اسراف کردن نمی شود. با تشبث اساسگار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت که جوانان را دستگیری میکند با صاحب جای کار هستیم. تشکر زیاد به جناب عالی این ما رو هم جوانان رو دستگیری کرده همینجا کار و فعالیت میکنیم و در آینده هم ما نیز امیدواریم که استحصال وطنی خود رو زیادتر کنیم باز با صادرات بازارهای جهانی نیز نیت ها هست برایم. ҳоло шумораи коргарон дар фабрикаи дузандагии 210 нафарро ташкил дода бо пурра ба кор пардохтани иқтидори лоиҳавии он шумораи онҳо ба 400 нафар расонида мешавад. тавре ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд корхонаи дузандагии гардӣ дар як шабонарӯз имкон дорад то 13 000 сару либоси гуногун истеҳсол карда дар маҷмӯъ дар як сол аз 1,5 то 2 миллион дона либос омода намояд. дар маҷмӯъ корхона тавлиди бештар аз 45 навъи маҳсулотро роҳандозӣ карда. иқтидори тавлидотӣ ва сифати маҳсулот имконият медиҳад ки минбаъд сару либоси он рақобатпазиру ивазкунандаи воридот дар бозорҳои кишвар бошад ва ҳамчунин ба содирот равона гардад. корхонаи нав дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири рушди соҳаи насоҷии кишвар ва роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Абдураҳмон Мухтошев бунёд гардидааст. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва ба раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ба соҳибкоре ки инҷоро ба кор даровардааст аз ҳамаи коргарони инҷо миннатдории худро баён менамоям ва мехоҳем ки дар оянда ҳамин хел корхонаҳо зиёдтар шаванд. мо ҳамчун ҷавондухтарон ҷавонзаноне ки дар хона бекор мешинем омада дар инҷо кор фаъолият кунем. мо занҳои хонашин то ин вақт дар хона менишастем, имрӯз омада ба ин коргоҳ кору фаъолият карда истодаем. маошамон хуб аст, бо хӯроки нисфирӯзӣ таъмин ҳастем. мо аз пешвои миллат, аз раиси шаҳри Душанбе, аз номи ҳамаи занҳои ҳамин коллектив миннатдории худамонро изҳор мекунем. дар инҷо мо футболка, брижа ва бисёр чизҳои хориҷиро ҳам мебурем ва ба мутахассисони басти якум, дуюм ва сеюм, чорум инҳоро месупорем. миннатдории худамонро ба сарвари давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба раиси шаҳри Душанбе мерасонем, чун мо ба ҷои кор ва маоши хуб таъмин ҳастем. аснои шиносоӣ иброз гардид ки дар тамоми марҳалаҳои истеҳсолӣ назорати сифат роҳандозӣ шуда, ҳамчунин ба шаклу намуд ва дизайни либос низ диққати хоса дода мешавад. раванди истеҳсолот асосан ба таври худидоракунӣ ба роҳ монда шуда дар хати истеҳсолӣ бештар аз 230 дастгоҳи махсуси дузандагӣ васл гардидааст. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҳсулоти ниҳоии корхонаи дузандагии гардӣ шинос шуда ба сифати маҳсулот ва шаклу дизайни он баҳои баланд доданд. ин коргоҳ имконият фароҳам меоварад то соҳаи насоҷии кишвар рушд ёбад ва марҳила ба марҳила коркарди пурраи ашёи хоми маҳаллӣ дар дохил роҳандозӣ шавад. корхонаи дузандагии гардӣ ҳамзамон дорои толори намоишӣ, марказҳои гуногуни хизматрасонӣ, ошхона бо 280 ҷои нишаст ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раванди истеҳсолот ва дастгоҳу таҷҳизоти корхона баҳои баланд дода, чунин иқдоми бунёдкоронаи соҳибкорони ватаниро намунаи ибрату боиси дастгирӣ арзёбӣ карданд. масъулини коргоҳи дузандагии навтаъсисро ҳидоят бар он карданд ки ба сифати маҳсулоти хеш диққати аввалин дараҷа диҳанд то ки он харидорони худро пайдо намояд.
10 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт бинои маъмурии шуъбаи маориф ва пойгоҳи рақами яги муассисаи давлатии маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббиро мавриди истифода қарор доданд. Бинои нав аз 5 ошёна ва таххона иборат буда барои ҳар ду идораи давлатӣ 42 ҳуҷраи корӣ дорад. Дар ду қабати аввали бинои пойгоҳи рақами яги муассисаи давлатии маркази шаҳрии ёрии таъҷилӣ ҷойгир аст. Пойгоҳ аз 18 ҳуҷра иборат буда. Дар он қабули беморон ва ёрии таъҷилии тиббӣ сурат мегирад. Инчунин пойгоҳи ёрии таъҷилӣ ҳуҷраи танзимгарон барои қабули даъватҳо, ҳуҷраҳои корӣ барои гурӯҳҳои ёрии таъҷилии тиббӣ аз ҷумла табибон, кормандони миёнаи тиб ва кормандони хурди тибро дар бар мегирад, ки дар онҳо дар маҷмӯъ наздики 20 нафар кор мекунанд. Лозим ба зикр аст, ки пойгоҳи мазкур барои хизматрасонӣ ба сокинони ноҳияи Фирдавсӣ ва Синои шаҳри Душанбе пешбинӣ шудааст. Дар 3 ошёнаи болоии иншооти тозабунёд шуъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсии пойтахт ҷойгир карда шудааст. Дар ошёнаҳои 3 ва 4 ҳуҷраҳои корӣ ва дар ошёнаи 5 толори маҷлисӣ бо 50 ҷойи нишаст ҷойгир шудааст. Ҳуҷраҳои кории шуъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе пурра бо таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз мебошанд. Дар ин ҷо ҳамчунин китобхона, бойгонӣ, ошхона ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон ҷойгир шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ бо иншооти нав ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода ба кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ ва пойгоҳи рақами яги муассисаи давлатии маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ барои боз ҳам баландбардоштани сифати кор ва истифодаи технологияҳои замонавӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. 10 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт корхонаи заргарии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чинро ифтитоҳ намуданд. Корхона аз маркази дуошёнаи фурӯши тилло ва сехҳои заргарӣ иборат аст. Баъди мавриди истифода қарор додани корхона 60 нафар сокини пойтахт бо кори доимӣ ва маоши аз 3000 сомонӣ боло таъмин шуданд. Ба корҳои сохтмонии корхона соли 2023 аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон асос гузошта шуда буд. Дар маркази фурӯши корхона роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо маҳсулоти он шинос шуда ба сифати корҳо баҳои баланд доданд. Кор дар сехҳо тавассути технологияи муосири чинӣ бароҳ монда шуда иқтидори коркарди тилло дар як сол 1 тоннаро ташкил медиҳад. Дар ин ҷо ҳамчунин коргарон маҳсулоти нуқрагӣ аз ҷумла ҷавоҳирот, ороишоти хона ва ашёи рӯзгор истеҳсол мекунанд. Дар коргоҳи нуқра имкон аст дар як сол то 30 тонна маҳсулоти хом коркард шавад. Пас аз ифтитоҳи корхонаи заргарӣ дар ҳамин ҷо президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди 2 корхонаи нави заргарӣ, корхонаи заргарии ширкати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Твея Душанбе саноати кӯҳӣ ва корхонаи заргарии ширкати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Пакрут сангӣ асос гузоштанд, ки оянда зиёда аз 100 нафар сокини шаҳри Душанбе бо кор таъмин карда мешаванд. صبح امروز رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی بینای نوی مأموری ناظرات انداز ناحیه شاه منصور پایتخت را مورد استفاده قرار دادند. 10 اپریل رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در کوچه ولامتزاده ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه با برداشتن پرده از روی لوحه رمزی بینای نوبنیاد خوشطرح و زمانوی ناظرات انداز ناحیه شاه منصور را به استفاده دادند. اطلاع داده شد که بینای نوی معاصر که از 5 آشیانه و تهخانه عبارت است دارای 33 حجره کاری بوده. در آن برای زیاده از 110 نفر جای کاری فراهم آورده شده است. این شد همچنین دارای مجلسگاه با 120 جای نشست و 3 تالار دیگر برای گذرانیدن سمینار و مشورت‌ها و دیگر کارهای ضروری می باشد که همه با لوازمات زمانوی جهازانیده شده است. امروز برای ما بانوان و جوانان باعث افتخار است که با تشبث بواسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای
нозироти андози ноҳияи Шоҳмансур чунин бинои наву замонавӣ ва бо технологияҳои ҷаҳонӣ ифтитоҳ гардид. шароитҳои муосири замонавӣ барои мо духтарон дар маркази шаҳри Душанбе фароҳам оварда шудааст. ин моро водор месозад ки барои боз ҳам хубтару беҳтар фаъолият намудан дар самти иҷрои вазифаҳои хизматӣ кӯшишу ғайратҳои худро дариғ надорем. ҷавобан ба ҳамаи ин ғамхориҳо барои пешрафту ободии кишвари азизамон ва пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе заррае ҳам бошад саҳми босазои худро мегузорем. дар ошёнаи якуми бино толори алоҳида барои хизматрасонӣ ба шаҳрвандон ва андозсупорандагон омода карда шудааст. дар терминали мазкур соҳибкорон имкон доранд ройгон аз шабакаи интернет истифода карда эъломияҳои худро ба тариқи электронӣ пешниҳод намоянд. имрӯз 45 намуд хизматрасониҳои мақомоти андоз дар шакли электронӣ анҷом дода мешавад. бо мақсади ба шаҳрвандон ва андозсупорандагон осон намудани иҷрои уҳдадориҳои андоз дар ошёнаи якуми бино ҷиҳати қабули маблағи андозҳо нуктаи хизматрасонии амонатбон кушода шудааст. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2023 оғоз гардида бо ҷалби 65 бинокори маҳаллӣ ва истифода аз масолеҳи ватании сохтмонӣ анҷом дода шудааст. иншооти замонавӣ дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар муҳлати муайян ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ бунёд ёфта гирду атрофи он дар масоҳати 474 метри мураббаъ сабзкорӣ шудааст. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. саломат бошед.